салом дӯстон, Реал Мадрид дастаи бузург мебошад ва ин факти қатъӣ аст. Бо чунин далел баҳс кардан ин аблаҳӣ мебошад. Яке аз нишонаҳои асосии бузург будани Реал ин ситораҳои саршиноси дастаи мазкур мебошад. Бозингарони беҳтарини сайёра дар ҳамаи давру замон дар ҳайати мадридиё бозӣ мекарданд. Роҳбарият ҳамеша дар талоши он буд ки дар сафи худ беҳтаринҳои оламро дошта бошанд. Барои мисол, дар солҳои аввали қарни 21 якбора чанд барандаи туби тилло дар ҳайати Реал бозӣ мекарданд. Галактикос аз ҳамон ҷо пайдо шуд. Дар шарҳномаи футболбозони Реал банде ҳаст ки ба туфайли он беҳтаринҳо дар даста ба муддати зиёд нигоҳ дошта мешавад. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Аз шумо мисли ҳарвақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба ҳазур шунед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ баргашт аз ин лиёз дасто ба тайёршавии мавсими нав бозиҳои дӯстона мегузаронанд. Манчестер Юнайтед баъд аз ғалабаи калон бар Ливерпул бо дастаи Австралия Мелбурн во мехӯрад. Дастаи Юрген Клоп баъди мағлубияти шармандавор қувваи худро бо Кристал Пелас месанҷад. Тоттенхем баъди тамринҳои девонавори Антонио Конте бо Севилья рақобат мебандад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дар бозиҳои тобистона интизор аст. Тамошои ҳама ин рақобатҳоро шумо метавонед бо дӯстони мо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар баробари харид кардани бозингарон аз дастҳои дигар Реал ҳамеша кӯшиш мекард ки футболбозони худиро дар ҳайат дошта бошад. Дастпарварони Реал Мадрид на ҳамеша дар даста муваффақ ҳастанд, вале гоҳ-гоҳ бозингароне пайдо мешаванд ки умеди мухлисонро бештар мекунанд. овардани футболбозони беҳтарин як ҷиҳати масъала бошад, тарафи муҳимтарини он нигоҳ доштани ин футболбозон мебошад. дар ин ҷода Реал хеле муваффақ мебошад. мадридиё аз футболбозон ҳамаи сокояшонро ҷафида пасон ҷавоб медиҳанд. дар мавзӯи ҷавоб додани легендаҳо шояд Реалро лозим аст ки каму беш кор кунад, чунки ягон легендаи даста арзанда ҷавоб дода нашуд. аммо ҳар нафаре ки аз даста рафт зарбаи сахт барои Мадрид нашуд. ҳамаи суҳбатҳо дар бораи баргаштани Роналдо ва ё Рамос беҳуда ҳастанд. ба ҳайси футболбозони ин ду нафар дигар ба Мадрид бар нахоҳанд гашт. Реал чунин сиёсатро намеписандад. дар мавзӯи нигоҳ доштани ситораҳо дар осмони худ Мадрид корҳои бузургро анҷом додааст ки то имрӯз ҳосили хуб дода истоданд. барои мисол дар шартномаҳои бозингарони Реал чунин банд аст. агар футболбоз туби тиллоро соҳиб шавад, шартномааш ба муддати 1 сол автоматик тамдид мешавад. ҳамин ҳолат бо Модрич рух дода буд. Лука бо мадридиё то соли 2022 қарордод дошт, вале ҳангоми гирифтани туби тилло дар соли 2018 шартномааш то соли 2022 бо Реал тамдид шуд. ҳамин ҳолат метавонад бо Бенземам рух бидиҳад. тавре маълум аст, айни ҳол номзади асосӣ барои гирифтани ин ҷоиза маҳз Бензема ба ҳисоб меравад. вале маълум нест ки дар шартномаи Карим чунин банд вуҷуд дорад ё ин ки не. ба ҳар ҳол Карим борҳо ишора кард ки мехоҳад то охири умр дар Реал бозӣ кунад. аммо Бензема бояд он фактиро ба инобат гирад ки бисёриҳо инро мехостанд. Касилиас ҳам мехост, Раул ҳам, Роналдо ва Рамос ҳам. дар Мадрид ба натиҷаҳои Карим таваҷҷӯҳ хоҳанд кард. шартномаи кунунии ҳамлагари фаронсавӣ соли 2023 ба анҷом мерасад. Зейниддин Зиданро метавонанд як одами қаллоб бароранд. ӯ ҳадиаққал барои мухлисони як даста метавонад ба чунин нафар табдил ёбад. гап сари он меравад ки наздикони Зидан дидаву дониста ба намояндаҳои васоити ахбори умма маълумоти дурӯғ медоданд ки гӯё мутахассиси фаронсавӣ баъди чанд рӯз сармураббии ПСЖ мешавад. ин дурӯғбофиҳо бо мақсади муайян амалӣ мешуданд. бо чунин роҳ аҳлу пайвандон ва намояндаҳои Зидан ба Федератсияи футболи Фаронса фишор меоварданд. Зидан бисёр мехоҳад дар мунтахаби Фаронса кору фаъолият кунад. бо ин роҳ Зейниддин гӯё нишон дод ки аз пешниҳодҳои Раухани ва ғавзи парижиё барои кор дар мунтахаби Фаронса даст кашид. аммо ҳақиқат он аст ки Зидан хуб медонист ӯ ва ПСЖ аз ҳамдигар фарсахҳо дуранд. ӯ барои гузаштаи худ, яъне аз шаҳри Марсел буданаш ба сафи душмани ашадӣ намегузарад. ҳамчунин мухлисони Реал ҳам Зиданро бад медиданд агар ӯ ба ҳайси сармураббӣ ба ПСЖ мерафт. ҳар ҷониб ҳақиқати худро дорад. ҳақиқати ПСЖ дар ин масъала чунин аст. дар ҳоле ки зиданиҳо дурӯғҳо мебофтанд, парижиё бо Кристоф Галте фаъолона гуфтушунид анҷом медод. ӯро директори нави варзишии ПСЖ Луиш Кампуш мехост. вақте ки Кампуш ба иҷрои вазифа оғоз кард, шайхони арабро бовар кунанд то аз варианти Зидан рӯ гардонанд. яъне ин то андозае ба нафи парижиё ҳам шуд. дар ҳоле ки васоити ахбори умма ба
ба тарафи Зидан диққаташро равон мекард, ПСЖ курҳои худро бо Галте ҳаллу фасл кард. Замони Калиду Кулибали дифогари бо маҳорати сенегалӣ муҳаббату садоқати худро ба дастаи Наполи изҳор намуда қайд сохт ки мехоҳад ба корномааш маҳз дар шаҳри Неапл нуқта гузорад. ӯ чанд маротиба ҳатто инро тасдиқ ҳам кард. Кулибали ба пешниҳодҳои Барселона ва Ювентус ҷавоби рад гардон ва дар сафи неаполитянҳо боқӣ монд. Акнун бошад навбати рафтани ӯ ҳам фаро расидааст. Ин бозингар корномаашро дар дастаи Челси идома медиҳад. ҳимоятгар ва дастаи шаҳри Лондон ҳамаи бандҳои шаҳрномаро дида розӣ шуданд. Кулибали то соли 2027 бо Челси қарордоди ҳамкорӣ ба имзо мерасонад ки тибқи он дар як сол ӯ 10 миллион евро кор хоҳад кард. Дар Наполи ҳимоятгари сенегалӣ даромади камтар дошт. Рӯзҳои наздик дастҳо охирон ҷузъиёти шартномаи байнихудиро ҳал хоҳанд кард. Масъалаи асосии нархи гузариши Кулибали дониста мешавад. Тибқи маълумотот дастаи кишвари Италия барои ин трансфер 38 миллион евро ба даст меорад. Қарордоди Кулибали бо Наполи то тобистони соли 2023 амал мекард ва гузариши ин футболбоз ба Челси кори ҳалшуда менамояд. Алексей Миранчук дар дастаи Аталанта чун моҳӣ дар хушкӣ худро эҳсос мекунад. ӯ мақоми пурраи худро дар дастаи шаҳри Бергамо пайдо карда натавонист. Ҳарчанд дар қиёс бо дигар футболбозони рус ин бозингар дар Аврупо вақти бештари бозиро пайдо мекард, ӯ натавонист бозингари мустаҳками ҳайати асосӣ шавад. Баъд аз гузариши ӯ ба сафи дастаи итолиёвӣ метавон гуфт ки русо нозам мекарданд ва аммо ин футболбоз бо сабабҳои гуногун ҳамаи хостаҳоро бароварда карда натавонист. Гоҳе осебҳо ӯро ғам медоданд ва гоҳе Гасперини бозингаро бесабаб ба майдон намеовард. Сабаби асосии муваффақ нашудани Миранчук дар он мебошад ки ӯ ба футболи Италия мутобиқ шуда натавонист ва алахусус ба тактикаи Гасперини. Байни дастаҳои Аталанта ва Рома айни ҳол барои чанд футболбоз гуфтушунидҳо рафта истодаанд. Дар байни онҳо номи Миранчук ҳам дида мешавад. Дастаи ояндаи ин футболбоз метавонад Ромаи Жозе Маврино шавад. Мақсади асосии римиҳо бурдани Марио Пашалич мебошад, аммо онҳо метавонанд Миранчукро ҳам ба истилоҳ сабоӣ кунанд. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.